тамошобинон, хуш омадед ба канали мо. Имрӯз хостам дар бораи анамин деги таърифи шумо ва камтар гап занам, чунки тақрибан 6-7 моҳ пеш ман ина харида будам, хони нав харидагинда, деги нав харида будам ва аз духтаро пурсида будам, аз шиносо, аз магазино чӣ хел дег аҳаман аст, кадомаш отзывоя аҳама пурсида будам. Дегоя ҳама ҳамун ваи кукмарая таъриф карда будам фирмаи, тим боле покрити дораш зӯр гуфта. Ман сони манаи хел деги гранит ультра покрити дор гирифтам як бора, ҳам дарунаш покрити, ҳам берунаш мана як хел. Ва даже вақти ҳамон харидосаи мана дидам ва ишанда коробкашпа ҳамон инструкцияшпа нависта ки даже можно вай кафкирои ваҳайку нержавика ҳамон ки ҳамна кор фармудам можно не боится царапина мехе гуфта гирифтам кор фармудам якум моҳ уже кор фармудам духтаро отзыв вай пурсиданда кун чӣ хел дег будааст моям харим чанд кас гуфта ман мехаридагӣ гуфта ман гуфтам камкак иститон ман 1 моҳ 2 моҳ нею 6-7 моҳ кор фармо баъд шумо ба гуфта мегузарам гуфта. Ва имрӯз ҳамихел вақти дега шутосагида фикр кардам всё-таки духтарова гӯм, чунки информация важная. Дег вообще это деги удобный, 4 миллилитра, крышкаш удобный, мана инҷа шандаи хеваяш ҳаст бо ҳама дасташ манахе гарм намешад, вай намешад, удобный, сахт мешад, пӯшида мешад, инҷа гарм намешад. Хушрӯгиш биям хушрӯ. Рости гап ман овардам, кор фармудим ягон бор хотя гуфта ки мумкин вай ки нержавик ки гуфта кор фармудан ваи кафкиру кавледи нержавик ман кор намефармудам вақти ҳамон вая алхота аралашка досагинда фақат ҳамон кафкири чӯбин аску ҳамон кафкирои чӯбина кор мефармудам. Ва мана қариб 7 моҳ шуд, хостам шумо ба нишон диҳам. Дег ваяша таърифаша оправдат накард. Уже 1-2 моҳ боз дарунаш мана мехел. Худи ин дарунаш худи ҳамун ваи кордми ё чизе ки тарошидаи боя мехел нержавика кафкиро ки тарошидаги бой ман аз наздик шумо ба нишон медиҳам. Мана мехел сӯхтаги боин, тагаш гирифтаги боин. Боз ман гуфта гузарам ки ягон бор ин дег ба симча нарасидааст, ягон бор ягон хел средства нарасидааст. Фақат фери ки мешӯям тамом, даже пемалюксу ин хел чизо ки нашудиам. Мана дидоистоми мана ҳамин ҳамаш ман ҳайрон ки чӣ хел аз ҳисоби ҳамун ваи чизе тахтагин чизе чӯбин кафкири чӯбин чӣ хел метарошидааст гуфта ман ҳайрон. Агар ягон бор кор фармудагӣ набошӣ, масалан агар хонанда хӯрокпаз бисёр мешуд, 2 кас 3 кас мешуд, ман мегуфтам ки ман кор нафармудаму дигар кас кор фармуд ва я кафкири ҳамун нержавика ӯй мекардам. Роста деги арзон не 1000 рубл не 1.5 не ман намедонам. Ба фикрам ман ин дега аз магазини Nada Market 3500 ба гирифта будам, агар хато накунам 3900 ба гирифта будам. Берунош мана мехел хушрӯ бенед ҳавасатон мебиёд, покритиҳош ҳамехел ялтас када меистад. Дарунашам хай покритиш зӯр бенидам мана инҷаҳош ҳамаш ҳамин чӣ хел рангаш буд, ҳамон нав гирифтаги манда мана хел золотистӣ кавуча аралаш буд покритиш, ҳамин хел истодааст. Лекин тагаш мана мехел шуд. Ман намедонам просто ягон бор кор нафармуда намехел шуда он чизе ки мумкин не, даже мумкин навистагӣ кор нафармуда мана ҳамин ҳолат омад. Хай чи страшниш нест, авқот када мешавад, сахт тагаш намегирад, ҳичи намекунаду, просто чизегум ҳамихе як вай ки мегирӣ орзу ки як умеди ки ҳамин качестваш зӯр гуфта 1 сол нашуда, ақаллан 1 сол кор кунад буд, 1 сол нашуда ҳамихе мешавад, баъд земеши одам рӯафтода мешавад. Арзон бошадам масалан хафа намешид. Духтаро ман комментария ва интизор ким аз ҳамин дег гирифтагӣ бошад, кор фармудагӣ бошад, агар комментария навистон мана ин кукмара
гранит ультра чӣ хел ани шумонам ҳамин хел шудми нашудми ё ки всё-таки ман ягон хел хатогӣ кардам намедонам. Медонитон ки мо мӯл жарит мекунем, вечно жарит мекунем. Лично ман худам бисёр жарит мекунам. Намедонам. Вақте ки нав харидагӣ будам, ҳама охти дегизӯр ва ба чизеве навистагӣ буданд. Манам орзум ҳамин хел дега харидан. Лекин ин якта комментария буд ки хоҳарҷон ман харидагӣ баъди якчанд моҳ тагаш всё равно расво мешавад гуфта. Ман бовар кардагӣ набудам, лекин хотирамба нағз ҳамин комментария ҳаст. Гуфти ҳамин зан ҳамин хел шуд. Ман ози балкон веша коробкаша ёфтам. Мана ин коробкаш, мана не боится царапин, даже мана ин ваҳоки мумкин. Мана нержавика нишон додагӣ, кавлезу кавкир. Боз чизеша мегуфтагӣ будам. Мана инҷа хел таъриф карда нависагӣ, чанд қабат чизеҳо ҳаст. Мана нигаритон высокопрочный антипригарное покрытие гуфтагӣ, лекин пригар шудагӣ тагаш. Боз самое главное набинтон 3 года гарантия. Ман намедонам ин ҳамо гарантияш ки гардода мешад намешад, лекин ман чека бурда гуҷова партофтагида карочи чека хе гирифта намондагӣ. Ана михел хай фикрои шумоя комментария ва интизор кани бенам чи якта анималми ё ани дигароя михел шудагӣ би всё-таки ҳаст шахсоне ки амон кукмара ё сковородкаша ё дегаша кор мефармон занҳо, чунки типа ваи зӯркуи фирмаи россиянда. Ман аз кор омадам, хостам ужин тайёр кунам ва ҳар рӯз михел савол худам ба худам метиҳам ки имрӯз чизе авқот пазам. Ҳамин савол ҳар рӯз дар сари мана дар мекунонад. Дина магнит барафтагӣ будам, бенам ҳамин хел вай омдааст. Болгарский перец омдагӣ будааст. Гирифтам, гуфтам имрӯз перец фаршироват кунам. Ва мана инҷа дега мондам, ҳозир якбора обаша веша меандозам. Зирбакша мекунам, обаша меандозам. Инҷа ваяма тайёр кардам ва инҷа мон чизе фарш. Ман намедонам ким чӣ хел фарш тайёр мекунад. Ман лекин ҳама чиз меандозам. Бисёри касо фақат гурунҷу гӯшт меандозам, мебинам. Лекин ман гурунҷу гӯшта худаша хӯрда наметавонам, ҳам маъқул не. Ман ҳам сабзӣ, ҳам вай меандозам, картошка майда карда, ҳам гурунҷ, гӯшт, боз чеснок обязательно, чеснока буш аромат намешад ва кабутӣ меандозам, райҳона ҳамихе чизо, лекин ҳозир нест, адо шудааст. Ҳозир сар мекунам фаршироват кардана, дарунашонда кам-кам мехе мондааст. Тоза карда ҳам зирбак, ҳам вай ва садик ба медави инсони. Шумо навистон, шумо фаршро чӣ хел тайёр мекунитон, чизе ки тайёр мекунитон, шумоям ҳамихе овуши меандозитоми, лекин ман наза мебинам бе овушия. Овуши меандозитоми ё неми фақат гӯшту гурунҷми, чӣ хел комментария навистон. Баъд обязательно фарш ба тухм, агар фаршам кам бошад 1 дона, агар мӯл 1 дег кунам, агар 2 дона тухм ва равған. Агар равғани гӯсфанд амин вай бошад ба мазза мешаду, курҷук ҳам ту подсолнечное масло ҳамроҳ кардам ва яшпа фаршпа. Тамошобинон, мана переца вай кардам, фаршироват кардам. Обашам ҷӯшид, шӯрбоча кардам аввал мана ехел. Накну меандозам ва садик ба медавам. Бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. Соат примерно 10 мо имрӯз берим ба бомдагимоне. Рӯзаш ки ҳамихел шамол, борон, офтоб мебурад, шамол, борон мешад. Бегонӣ шуд, ман ҳамихел соат где-то 10 наздик шуд ки ва шамоло ҷим шуд. ҳамихел балкон буромда берна вай кардим ки дидим ки ҷим
ҳаво тоза, баъди борон чӣ мешавад ҳаво? Абихе тоза шуд ҳаво. Мурад, дети, стой здесь, сейчас папа придет. Бромдим берем ба. Мова уже белая ночь сар шудаги, соат 10 нам хел бегоне боин. Вот тем более агар ҳаво гирифтак намешавад, вообще рӯз боин. вақте ки ватананда масалан ё хонатанда меши як ҳафта як бор хони вад ба мери мамин дин ҳай ё ки ягон хони хешод ба мери ягон ҷо мери меҳмонӣ ва инҷа ҳеҷ ким тимболи монда ҳеҷ ким нест ягон хешо маҷбур ки часта берем ва мекунем тамошо меброем тамошоям не инҷа ҳама ҷои дидагию خیلی چاق میزنیم هم تو کودکو که کودکو زیخ میشن همه 1000 بار دیدگی جا همون میبرایم غریبا میفهمد میداند به فکرم تو هم اندر فراقم ناله داری با یادی من دلی 100 پاره داری تو هم من در فراقم ناله داری با یادی من دلی 100 پاره داری کیسان فرزندتم خاک بر سری من عمر در غمی من گریه داری چیسان فرزندتم خاک بر سری من که عمر در غمی من گریه داری سفر کردم برای دور عزیزان با شهری دیگر و ملکی غریبان دلی تنگم در این عالم نغنجد شدم پزمان رویت مادری جان دلی تنگم در این عالم نغنجد شدم پزمان رویت مادری جان شدم پزمان رویت مادری جان